Ёсаман Шокирова ҳастам, иштирокчии озмуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2024. Хеле ки мебинед, айни замон мо қарор дорем дар даври дуввуми озмун дар пойтахти азизамон, ки инҷо макони бисёр ҳам зебо. Дар инҷо довталабон бо як тайёрии ҷиддӣ, бо як шавқу ҳавас инҷо ҳузур доранд. Яке мебинем як су расмҳои зебо ва дигар иштирокчиён бошанд, бо ҷур кардани асбобҳои мусиқияшон банд ҳастанд. Ва ман низ имсол иштирокчии озмун ки ҳастам, бо сози мусиқии қонун оҳангҳои халқиро иҷро менамоям ва ба кулли иштирокчиён бурдбориҳо ва муваффақиятҳо низ орзу мекунам. Аз фурсати муносиб истифода намуда ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипосу миннатдорӣ баён менамоем, ки баҳри дастгирии ҷавонон ва наврасон ин озмунҳоро ҳамасола дастгирӣ ва сарпарастӣ менамоянд. Иштирок дар озмунҳо умуман ба кулли довталабон як боварӣ медиҳад. Боварӣ ба худ, боварӣ ба оне ки ҳақиқатан ҳам маҳсули меҳнатҳо қадрдонӣ карда мешаванд ва дар раванди иштирок дар ин озмунҳо метавонад инсонҳо бо устодон наздиктар шавад ва ҳамчунин бо дӯстони зиёд пайдо намояд ва ҳунари истеъдоди хешро дар ин касб сайқал дода бошад.